Салому алейкум бародар. Ва алейкум салом акаҷон. Хуби тенҷӣ иншааллоҳ. Алҳамдулиллаҳ ма сӯзаматен. Шукри Аллоҳ бародар. Ай Жуковский душанбе билет дорем. Бале, Жуковский душанбе. Билета чанд хардем ака? Билета ростиш 22000 гуфтагем. Чанд пешака? 8-да бугем гуфтагем да. 8-да омадем тафтиши ҳуҷҷат чӣ хеле дар аэропорти Жуковский? Тафтиш ҳуҷҷат ҳама 100%. Ягон кас мақсад ки ягон переживат накунад, ҳама 100%. ҳуҷҷат напурсидан шуморо? Не, ҳуҷҷат напурсидам бароси. Як маълумот дига ба ин нафарҳои тамошобинҳо мо расонам ки ҳамин вақти омаданда ҳаракат кунед ай метро котелни ки ба автобус биёем, барое ки бисёр вақт пеш аэропорт дар расидан дар раҳ меистанд. ҳамин таксиёро ва мошинҳоро манъ карда ҳуҷҷат мепурсанд пассажироро. мегӯем роҳи хубтараш ба автобус омадан ай ва омаден акаҷон хато накунем бензапила қатитон оварда будем на? Бале, бензапила овардемот. ҳамин нафароро ман гуфтанӣ ҳастам акаҷон ки масалан битавои техника бензинапила ҳамин чизое ки ки меёранд ҳаминро камта эҳтиёт бошанд ки вақте мо овардем регистратсия гузарондем лентара даромадгоҳи аэропорта яъне бале лентада гузаронданда гардондан ҳамин чиза диданаш мо бензинам рехтагӣ набудем давая леки гардонданаш намондан даже аэропорт даромадан будем. Бале, бале. дар ҳамин масъалаш эҳтиёт бошанд. чандин нафарҳо шидагие ки бигем ки краска мебиёранд ё ки ягон чиё ки даҳнакиш рӯй кардагие иҷозат наметиҳанд хубтараш ҳамин хелчиёра ба мошин рӯй кунанд. ва нафарҳое ки моро тамошо мекунанд дастгирӣ мекунанд мардуми ғариб ягон гуфтаниҳо надорӣ акаҷон? гуфтанӣ ҳастам ки ака беҳад мақсад ки одами созай билеташо харидорӣ кунед дастгириш мекунед ман худмона дастгирӣ кунем беҳтарин суханҳо акаҷон. раҳмат барои баромад кардан роҳи сафед бошед.